ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Навори квартираҳо, сексияҳо аз шаҳри Душанбе 9 то сексия ҳастай, то охир тамошо кунен. Ҳамаш ба хотири шумо навор кардагай. хушрӯ бинен бачаҳо азиз. хоб, барои реклама рақамҳоро мегзорам. хона, замин, мошин, квартира, чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунен, реклама карда фурӯшта мегзорем. ин наворе ки мемонем 9 дона, яъне ки сексия квартира ҳастай. хушрӯ тамошо кунен, адресҳоро гӯш кунен. Фақат аз шаҳри Душанбе. хеле навор якум бора ки мо мондесем дар YouTube бачаҳо, ки фақат сексия аз Душанбе бошад. лайкҳоро монен, дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона, замин, квартира дар корай. фикрҳои шумо важне, аз рӯи фикротон навор мекунем, пешкаштон мекунем. лайкҳоро бигзорен, дар канал обуна шен, подписатсия кунен. навора сар мекунем. бо диққат, хушрӯ, бесаросима тамошо кунем бачаҳо. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ рӯӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвонай. тамошо кунем бачаҳо. поёни корвон, пушти пост, духонага масоҳати 50 квадрата, доми 3 ошёна, хона дар ошёнаи, хона дар чандум ошёна? дар ошёнаи дуюм қарор дорад бачаҳои азиз. нарх 320 000. телефоноша мегзорем, маълумоти бештарша аз номи канали мо занг мезанем. дар наздикиш бозорча, масҷид, дарёи Куфарниҳон ҳастай. нарх бачаҳо 320 000, 50 квадрат. ин хеле нархҳо редка мешавад. яъне ки нарх навои квартираҳои Душанбе бениҳоят қиматай, ки 50 квадрат 320 000 ай. ма шумода гарантия метим ки хеле арзонай. успет кунен, аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен, бихаринаш. фикротона дар комментария баён карда монен. рақамҳои WhatsApp-ша, рақамҳои дастиша мегзорам. маълумоти пураша дӯстон худтон бигирен. аз мо навор карданай, аз шумо тамошо карда, интихоб карда, харидорӣ кардан. не ки лайкҳоро намонен. барои чӣ дӯстон азиз? дӯстон, каравоти фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Душанбе. кандакории дастӣ 35 000 сум нарх. размераш 2.5 ба 3.5 ай. кандакори дастӣ бо тахтаи қоқшудагӣ сохтагиян. доставка, установка бепул. кадомитон заказ мекунен? 35 000 сум. дизайнера бинем бачаҳо. дизайнер чӣ хел хушрӯ. беҳтарин ҳолат. фасон чотка кадян. ҳамин мехарида фақат дам мегири дар таяму кад. ина шифиршам дора. хоб, ҳолати зурайда. просто як видео бинен, тамошо кунен. 35 та аз номи канали Саудо ТВ занг занен, бо арзонтон мекуна. марамад заказ кунен. акада хидиш хонатон мегирам меёрам. фақат шумо чӣ кор мекунен? заказ мекунен. беҳад нозикиҳои бисёр доштааст. кораш беҳад қиин ай бача мега. яъне ки 35 000 суми кам нест, не ки арзанда ба нарх. мегзарем ба дуюмин якхонагаи фурӯшӣ. якхонагаи фурӯшӣ ҳастае ки квартира дар 4 этаж, масоҳати 22 квадратни метр. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 46 микрорайон, откритии лестница, пеши супермаркети Диёр. ҳуҷҷат дора, ремонт дора. нарх 345 000 сомонӣ. боз савдо мешава. аз номи канали Саудо ТВ занг занен. WhatsApp-шона мегзорам. маълумоти пураша дӯстон худтон мегирен. қисмати ҳоҷатхона, қисмати баня, кухни анҷомхона, кухни ҳоҷатхона баня дора. хоб, пеши супермаркети Диёр будааст. ҳуҷҷат дора. 345 та аз номи канали мо метавонен дӯстон муроҷиат бикунед. Душанбе дай 46 микрорайон. ин тарафо рости гап нарх наво қиматай. акай 345 000 суми кам нест, не ки ҷои обод ки ҳастай ҳамиқадр нарх монданша. кадоме ки лозим боша занг зад бигиред. ассалому алайкум дӯстони азиз. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восеҳ.
бо дастафкаи бесплатни дӯстон дар ноҳияи восе. Нархи навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дӯстон. Якчанд маркаи дарвозаҳо дӯстон, занг бизанен, заказ кунен. Пад заказ ҳам тайёр мекунанд. Либои маркаи дарвозаи тайёрам доранд дӯстон. Акаи металлашон ай чандай? Материалашон ай 09 1,5 сар мешавад. 09 1,5 дӯстон. Тамошо кунен маркаи дарвозаҳоро. Фақат заказ кунен. Либои ҷо дӯстон дастафка мекунанд. Дастафкашон бепуламу тераторияҳое ки дурдастаи дӯстон у тарафҳо хай ҳаққи хизматрасонӣ мегирад. Ин тераторияҳое ки мақсад наздикай дастафкашон бесплатни. Марҳамат дӯстон, дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратшоҳ. Марҳамат дӯстон, заказ кунен, падзаказ ва либои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. Аз номи канали ютубии Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шуморо ба скидка кортонам ба охир мерасонам. Фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Ҳусе. Либои маркаи дарвозаҳо ҳастшон азиз. Марҳамат. Занг мезанем, рақамош мемонам барои муроҷиат кардан занг занем. дӯстон азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯши имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар дуюм этаж масоҳати 30 метри квадратӣ. Квартира бошад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар территорияи 65 микрорайон қарор дорад бародар азиз. Нархи квартира 395,000 сум 30 метри квадратӣ. Ремонтош замонавӣ, ремонт кардагӣ таппа тайёр. Ремонт люкс, хона тозаҳак дар 65 микрорайон откритий лес Синса. Хонаи калон хуб дар дуюм этаж доми 5/14 дар пеши дом мактаби 14-77-78 поликлиника 8 садик ва дигаро вуҷуд дорад. Нарх ҳозираш 395,000 боз арзон мешавад. Марҳамат, маълумоти праша аз соҳибмулк ватсапшона мегзорем, занг занем бигирен. Мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. Дӯстон, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 21 метри квадратӣ масоҳат, 190,000 сомон нарх. Дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, 21 метри квадратӣ бениҳоят фикр мекунем камай. 190,000 чем нархҳои дига хеле камай. Срочно ахири нархшай хитоб кардесае ки дига арзон намешавад. Хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ дар чорраҳаи диагностика. Маълумоти бештар бо телефон наздикии беморхонаи Истиқлол 190,000 сомонӣ аз номи канали Саудо ТВ занг занен, рақамҳои ахираш 440 бештари маълумотша бигирен. ҳамин ҳолат инами состоянии савдо мешавад. успед кунен одамое ки бо нархи арзон квартира хоҳиш карден, ина занг бизанен бигирен. Дар ҳамин дом дӯстон квартира қарор дора бошад азиз. Мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартира 21 этаж 70 метри квадратӣ 91 микрорайон 21 этаж дар мега бачаҳо нигоҳ кунед да чӣ хел этажи бисёр ҳастанд. хуб, рақамҳои WhatsApp 8907 да метавонен занг бизанен. Тиреза мега нигоҳ мекуна роҳи калона. Дута лифт дора, свет ов постоянӣ ҳастай, отопление ҳастай, дом новостройка ҳай. хуб, наздикии мактаб, садик, масҷид, калсавои 91 микрорайон 383,000 сум нархаш боз савдои соз дора. 21 этаж 70 метри квадратӣ духонагаш кардиянд. метавонед худтон боз сехонага ҳам бикунед. маълумоти пураша аз номи канали Саудо ТВ занг занед. анами домда дӯстон қарор дорад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ҳамин кӯчада дохил мешем. нигоҳ кунед акао. дукомната квартира дуюм этаж масоҳати 40 квадрата ноҳияи Фирдавсӣ Душанбе 395,000 нарх. хоб, пушти масҷиди муфтӣ бо чизу чора харидори серьёз занг зананд. муомилаи соз дора.
صاحبانه رقمش 45 و 91 سپیت کنیم بگیرینش. 395 تا 40 متر کوادراتی. ремонтош бинен чӣ хел кадом ҳолатда қарор дорад. фикр мекунем ки созая абои заги пардаҳо часпондагӣ хуб ҳамин ҳолат 395 муомила дорам. аз уми канали Саудо ТВ маълумоти праша метонен занг бизанен бигирен бачаҳо. лайкотона монен, дар канал обуна шен, хонаҳотона видео када роӣ кунен. наворои баъдна дар ютуб, тикток, инстаграм рекламара рад кунен. инами кӯчакда дом қарор дорам. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯши ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дукомнатага квартира 10 этаж 42 квадратни метр. сино зарафшон, зарнисо, шаҳри Душанбе. 365,000 нарх. бино 20 этажа, хона дар 10 этаж, таъмири хело босифат бо чизу чораш. дар назди хона донишгоҳ, масҷид, мактаб, садик, варзишгоҳ, об, свет доимӣ. доми бексабуре бачаҳо, бексабур. занг бизанен, масъя кунен. 365,000 сомонӣ. бисёре мегӯям ҳамин доми ҳамин бексабур намонен. дӯстони азиз, чизе ки мо дар оӣ мекунам, мо бояд чо кунем, реклама кунем. чизе ки қабул мекунем, хеле не ки ҳастанд шахсиятҳое ки шароитошон стай роӣ кунам, мо мегӯям айтара реклама намекунем, айша реклама мекунем. хеле ҳамара як нигоҳ мекунем, реклама гузорӣ мекунем. бачаҳо азиз, дар ҳамин дом квартираи мо қарор дорад. бародари азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира дар 18 этаж 53 квадратни метр. ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 53 квадрата, ремонт бо тамоми санъат 470,000 сомон. хона дар Сино дар доми бексабур қарор дорад. бо ремонти замонавӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. лифт кор мекуна, лифти замонавие. 470 та 53 метри квадратӣ. маълумоти праша аз соҳибмулк худтон занг бизанен бигирем бачаҳо. баъдан чӣ гуфтанем? навор чӣ хел шид? маъқул шид ё ки нашид? хонаҳо арзонанд, қиматанд? баъдан дар комментария нависен. зубор хонаҳои Душанберо монем, хонаҳои Фархоро монем, Кулова монем ё ки сексияҳоро монем. кадом маркаи навора зиёдтар дар ютуб гузорен? фикротона дар комментария нависен бачаҳо азиз. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 40 квадрата, 490,000 нарх, дар Испечак 2, шаҳри Душанбе, доми 5 этажа дар 4 этаж қарор дорад. хона ҳамин ҳолат, ремонтҳои беҳтарин. хуб халаденик, телевизор ҳастае. маълумоти праша WhatsApp 7387 метонен занг занен бигирен. 490,000, як ҳуҷрагаи 40 квадрата. ремонт люкс, беҳтарин ҳолатда қарор дорад. хитон бо бештари маълумотша бигирен. аз уми канали мо Саудо ТВ занг занем бачаҳо азиз. ҳобирӯза навор ба 9 дона сексия тамом шид. чизе ки хоҳиш карден, роӣ карден, ёфтум, ҳамаша навортон кардам. дарши бош рад мекунем. ватсапа комментарияра лайкора монен, дар канал подписатсия кунен. зинда бошен дӯстон.